Сержант Муродбоев, шумо мошинро дар ҷои номуайян мондед, метавонед ки бигиред аз ин ҷо. Э, гӯш кун, ки ту? Сержант Муродбоев гуфтам ку. А, шумо ай одамои болое, а? Ин қанак боло не, ҳолиам болое. Уголовный розыск? Не, ҳолиам боло. Подполковник? Э, ҳолиам боло. Начальнике? Чӣ ҳолиам боло? Шумо агенте? Ҳолиам боло. Корро дохилида кор кардӣ? Ҳолиам боло. Чӣ ёрдамчи президенте ага не? Боло. Президент? Ин бача чӣ хеле президент? Одакласи талон мешиноси, синфи 14 якҷоя хунда. Э, қурбон, ти пӯе тарсонӣ, бовар ки аҷоиб дига шуда, тарсонӣ, бовар ки инфакам қариб гира. Оҷа нигаҳ кам, гуфтем, кӣ боша, омадам, бовар ка. Гӯш ки, мошин та биги, айҷа бира, айҷа мошин та биги, ки штрафат менам бо. Фаҳмидӣ? Хай, хуб.